Салом дӯстони азиз. Ҳозир ма дар вайам 46 микрорайон. Ин як рӯзи ман мешава. Мо камтар кор дорем, аз поликлиника омадем. Як ҷой дига направление додан, равон кардан. Ма тарафи хонаи очамда будам, у поликлиника пеш хонаи очам омадам. Ҳозир чиз инаи пеши хонаи хуштоманам пишти домда жда дорам. Шавҳарам биёя, қати шавҳарам меравем. Давоми кор монад дига ҷо рафтан дар кор. Барои ҳамо майҷа шитам жда дорам ки имрӯз ами коромона ҳамаша ҳал кунем. Бо мо хуҷанд меравем. хуҷанд рафтан дар кор ки иҷада барои ҳами зимистон иха банка маҳкам кунем, хона монда кадагӣ нестем. ҳами коромон тезтар шава, хабар гирифтем ҳама штабора. имрӯз яду кори дигарам ҳастай, ҳамаи ҳамора шавем, баъд мо меравем, насиб худо хоҳад. ҳаво бениҳоят гарм. Тоҷикистонда шаҳри Душанбеда ҳаво гарм бениҳоят. ҳозир саҳар ай, соатҳои 10 саҳар. дӯстони азиз, имрӯз ма қараболорам рафтам. Чанд ҷой рафтем, омадем. На соат 1 шуд. Хай больницаҳоро сёмка накардам, дар будам бисёр. Нами коромон ядуташ мон ҳал нашуда. омадем, наёфтем одами дар коримона, ҳамон ки яду коғаз бояд медодай қараболор. Нашуд, на омадестем. Маршруткаи 15 қати омадем, ба ким ки ҷоҳо овардесте, уже раҳоша дига кадагия. Мо хела набудем, да хуҷам будем. Ба ким ки ҷоҳо омадестем, инами ҳозираҳои чи ба пушти ҳамон вайда территорияи хонамон. ҳозир ина қариб расидестем. И влоги ярӯза мешава. Барои ҳамо бояд ман то бегара чӣ коре ки кунам, барои хоҳиш кадагиян нишон бояд тимда. имрӯзам фақат раҳда будем. хай бо хона равам, ҳозир чӣ коре ки боша нишон метам. дӯстони азиз, инами тарафҳои мо, инам хали инҷа детский площадка хеле обод шудагия. пеши ҳар як дворда детский площадка кадагиян. дар Душанбе бо ҳастай детский площадкаҳои нағз беҳтаринош кадагиян. яхе ваёда ина иҷада ҳаст камтара, ваиш стадиони ҷои футбол дора тамом. уз тарафда кам ҷои парк дора, шиштанӣ дора. бо яхе ҷоҳода пешои домда бо нақзтарош кадагиян. ина тарафи 46 микрорайон хе парки зур кадагиян, ранги хали да боғи хушрӯ кадагиян, качелиё фасонда, ами гудако бозӣ када метонанд. дига лимпопо ягон ҷои дига намегам. дӯстони азиз, инами хали фақат ҳозир мо бояд дакниш бояд кунем. хали рӯзи дуроз мо да ҳами я ҳафта шуд мо ҳам больница ва поликлиника овора. хай бо ами душанбе ки биёем, мо як ҷо намешинем. хонаи хештабор ягон ҷое ки дар кор боша мо мерем. گرفتاری دامتم، من غلامتم، راهی دیگری نیست. از اینجا کجا روم، به خطا روم، ماهی دیگری نیست. بیا راهی دیگر نیست، بیا ماهی دیگر نیست. بیا کی خانه ای من، اما خشم و خطر نیست. گرفتاری دامتم، من غلامتم، راهی دیگری نیست. از اینجا کجا روم، به خطا روم، ما анай фасон набинен, фасони нав.
خیلی فسانای نیابیچنیم. اما روچنای کاری روچنای. Инай кирта полни духта шидагияй, украшатш мондагияй. Инай мехе лодочка фасон, украшатш накада. Ина абая бдай, абаяра хидмон духте. Чисто турецкий. Ина ай тагиш ихев и абаяра арус такадагия. Нехе кокеткаш вилюрак. Вилюри резинка нестай. Вилюрой аму. Цехи дузандагӣ омадам. Инами фасон тарзи гатови пораи примой. Примоя тарзи гатовиш анамихе мешавад. Иҷа кашидагӣ барои чина тарзи пораш гатови пора анамихе мешавад. Касе кидаки амиҷоша намефаҳма инамиҷа бинен. Ма полни гатови шавай кардам ки штой бурдагӣ тайёрай. Ози мошина мезананд, аврилокш мезананд, остиноша мечаспонанд. Анаиш фасонош попур задагӣ. Анамихе остинош дам попур тур. Ҳам попур, ҳам тур. Поёнаш анахали сборкадор. Фасонои нав бисёра иҷада. Анаи тарзи поракниша сёмка кадагия мепартом. Анахали фасонай қадаш иҷоҳош тур дора. Остиношам турқатӣ.